қасри сафед мегӯяд ба назар мерасад ҳукумати Сурия ба як ҳамлаи кимиёии шабеҳи амалиёти 4 апрел ки ҳаёти даҳон нафарро аз байн бурда буд омодагӣ мегирад. Рӯзи душанбеи 26 июн қасри сафед иброз дошт зоҳиран ҳукумати Сурия иқдомҳое рӯй даст гирифтааст ки қабл аз ҳамлаи кимиёии моҳи апрел амалӣ карда буд. дар ҷавоб ба он ҳамла президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп мушакборони пойгоҳи низомии Сурияро фармон дод. Ҷон Спайсер сухангӯи қасри сафед таъкид кард ки ҳадафи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико маҳви гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ аст, вале агар президенти Сурия боз ба як куштори дастаҷамъӣ тавассути силоҳи кимиёӣ даст занад, ӯ ва низомиёнаш нархи гарони онро пардохт хоҳанд кард. моҳи апрел дар пайи ҳамлаи кимиёӣ ки ҳаёти камаш 70 касро аз байн бурд, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мушакборони пойгоҳи ҳавоии шаҳироти Сурияро фармон дод. Сурия раҳандозии ҳамлаи кимиёиро қотиона рад кард. мушакборони пойгоҳи Сурия Вашингтонро дар мухолифат бо Русия, иттифоқчии калидии ҳукумати президенти Сурия Башор Асад дар ҷанги 6-солаи шаҳрвандии ин кишвар қарор дод.